ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем, ки через имо WhatsApp ба мо равон кардан барои реклама. Арзон ҳам ҳастае, қимат ҳам ҳастае. Дӯстони азиз, видеои навори моро то охираш тамошо кунед ва видеои навори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар корай. Мо дар видеои оянда дӯстони азиз ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. Агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯш доред, ки хона, замин, квартира, ягон чиз дига мехоҳед реклама кунед, дар номерои имо WhatsApp роя кунед. Бардони азиз, мо дар видеои оянда ин ҳамин рекламаш мекунем, фурӯшда мемонем. Курси имрӯза бошад 1000 рупӣ баробар аст ба 156 сомони 21 дирам. Аз шумо хоҳиш мекунем, бардони азиз, агар имконият бошад видеои навори моро дар имотон падилиса кунед, силкаша гирифта аз YouTube дар имотон падилиса кунед. Хеле миннатдор мешудем. мо бошад наворо сар мекунем то охираш тамошо кунед. Рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯши имрӯзаи мо дӯстони азиз Opel Astra FI Sedan соли 1994 сӯзишвориш бензин газорад кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литри парастовая коробкаш механикае. Мошин дар ҳолати хуби беҳтаринае. Балонош 90%, хадавои кардагии 100%, задагии пуштагӣ надорад. Яксола ҳуҷҷат дорад. Дӯстони азиз, мошин кагнадае. Қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. Нархаш 27000 сомония бо савдои хубам мешавад. ба хачибек ёки караванам алиш мешавад. Солош ай 95 боло бошад. болоиш маслиҳат мекунад. Дӯстони азиз, рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияшон ҳаста. Имо WhatsApp дорад. кадомитон харидани алиш кардани метавонед. маълумоти пурраша гиред. Дӯстони азиз, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, метавонед ки дар номерои WhatsApp роя кунед. Бардони азиз, агар кадомитон ки WhatsApp надошта бошед, метавонед ки дар имо роя кунед. Бардони азиз, мо дар видеои оянда намхел рекламаш мекунем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшӣ мо бардони азиз Mercedes-Benz C-классе соли 1995 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объеми мотораш 1.8 литр парастой, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникае гуфтагай, балонош миёнае, хадавот дорад, пӯшидагӣ надорад. мошин срочно фурӯхта мешавад. сум дар кора гуфтагай, ба ҳамин хотир мефурӯшем. арзонае. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 30000 сомония бо савдо ҳам мешавад. срочно. Бардони азиз, кадоме ки мошин хари аниқа гуфтагай занг зана, дига маълумоти пурраша мефаҳмонем. дискош дискои рамашкае, балонош миёнае. марҳамат дӯстони азиз, рақамошон дар поёни видео, кадомитон харидор бошед, метавонед дига маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш мекунам ки бардони видеоро пауза карда ҳамин видеои моро дар имотон падилиса кунед. хеле миннатдор мешудем. чӣ мошине ки дар кора дар комментария нависед. мо дар видеои оянда мошинои гуфтагдан ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшии навбатӣ. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз Opel Vectra A соли 1994 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объеми мотораш 1.6 литри простоя, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникае гуфтагай соҳибуш ҳамин хеле маълумот партофтагиян. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. дӯстони азиз, дига маълумотша намедонам. балонош миёнае, хай хадавоям дорад. дига маълумоти пурраша занг зада худтон мепурсед. арзони бадае. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. нархаш 18000 сомония бо савдо ҳам мешавад. срочно фурӯхта мешавад. рақамошон дар поёни видео, кадомитон агар харидор бошед, метавонед дига маълумоти пурраша гиред. дӯстони азиз, мо бошад навора давом медиҳем то охираш тамошо кунед. мошинои арзонам бисёр дар видео. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини навбатии фурӯшӣ мо дӯстони азиз дӯстдорони Opel Astra G ҳастае. соли 1999 сӯзишвориш бензини холияе, тоқати бензин кати гаштагиае. объеми мотораш 1.6 литре, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникае, балонош навай, хадавот дорад. дига ҳамаи маълумотша дӯстони азиз айхчон мегиред. мошин қарор дорад дар тарафҳои Душанбе дар пойтахт. нархаш 35000 сомония бо арзонам мекунем гуфтагай муомилаи хубам дорад. яъне ки мошин аниқа дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. дӯстони азиз, не ки дар Душанбе гаштесай. аз 35000 сомон бо арзонам мекунем гуфтагай. намин рақамҳое ки дар поён мебинед, метавонед занг занед. чӣ маълумоте ки дар кора мепурсед дӯстони азиз, ё ки рафта мошина айпеш бибинед, савдои худтона гап мезанед. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз ВАЗ 2106 соли 1996 сӯзишвориш бензини холияе. мошин тоқа бензин кати гаштаги умуман газ задагӣ нест. объеми мотораш 1.3 литре, коробкаш механикае. 1.3 литре не камасраф. бардони азиз, мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. мошин коробкаш панҷтагай, мотораш 0.3, танҳо бензини холӣ кати гаштагай. чӣ хеле гуфтам, дига маълумоти парашамери маладёжни кардагай мошина. мошин дар Душанбе қарор дорад. нархаш 7000 сомония бо хай
камтар дига арзон мекунем гуфта кадоми харидори наличия ва мошини варианти алиши ҳам дорад. ягон мошини алиши дошта бошем ба ҳамин нархҳо метавонем ки дига маълумотша гирем. алиши ҳам мекунем гуфтага рақамошон дар поёни видео метавонем маълумоти пурраша худтон занг зада пурсем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ. шашум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз Opel Astra F8 Sedan ятаи дига соли барошуш 1990 судишуриш бензини холия абиём моторош 1.6 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи гуфтага сӯбаш ҳам хеле маълумот фаҳмондагиан. мошина фақат мегири ҳай мекунӣ гуфта даруншам сода беруншам сода бе ягон камбудия балонош 80% мошина мегири гуфтага баракат меои сӯза гуфтага мошин худаш чанд сол ҳай кардагиай. мошин қарор дод дар шаҳри бохтар нархаш 13500 сомония бо савдо ҳам мешавад. муомилаи хуб ҳам дорад. рақамошон дар поёни видео кадомтон агар харидор бошед дӯстони азиз метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. бардорон хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад видеонавор дар имотон падилиса кунед ҳамин силкаша гиред айюб дар имотон падилисаш кунед хела ба мо дастгирӣ мекардем чӣ мошине ки дар дар комментари нависед мо обязательно барои шумо пешниҳод мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз ВАЗ 2109 молодёжная свети сиёшай соли барошуш 1999 судишуриш бензин газ дорад кор мекунад. абиём моторош 1.5 литр гидравлика яъне ки мулоим рулш гуфтагиай. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин бе ягон камбудиай балонош 70% хадавои 100% кардагиай. черепахош 100% варид ягон чи надорад. центразамока бензин газаш кор мекунад. мотор самара ҳуҷҷатош то моҳи сентябр мондаги танировкаш то моҳи октябр яъне ки 10 моҳи дигар дорад. дигар маълумотшо дӯстони худтон мегирем. мошин қарор дод дар шаҳри ҳисор нархаш 15000 сомония бо савдо ҳам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад гуфтага ягон мошини алиши бошад гуфтага вариантошро пешниҳод кунам мебинем гуфтага светиш намхе сиёҳай метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ. ҳаштум мошини навбатӣ мо дӯстони азиз ВАЗ 2107 молодёжный кардага соли барошуш 2007 судишуриш бензини холия абиём моторош 1.7 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин бардони азиз мошин 4 та балони нав дорад мотор инжектора хадавои кардагия краскаш навай фарои нав задагия бампериш нав часпондагия 4 тага диска ва балонои пачка дӯстони азиз мошин умуман пӯшидагӣ надорад гуфтага как надай дигар маълумоти пурраша хай кадомтон харидори худтон мегирен. мошин дар пойтахт қарор дод дар шаҳри душанбе нархаш 16800 сомония бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад гуфтага ягон вариант дошта бошанд метавонанд ки дар ҳамин рақамҳо занг зада пешниҳод кунанд гуфтагаи соҳибуш беҳуда занг назананд вақти моро нагиранд. рақамошон дар рӯи экрани шумо кадомтон мошин харид алиш карданием метавонед маълумотша гиред. марҳамат. мегзарем бардорон ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо дӯстон аз ята дига аст Opel Astra F8 хачбека соли барошуш 1993 судишуриш бензин газ кор мекунад. абиём моторош 1.6 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи гуфтагаи соҳибуш светиш намхали серебристи металликаи бадони аз алюминий. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад нархаш 13000 сомония бардони азиз газ бензинш кор мекунад хадавоиша нав кардагем пӯшидагӣ надорад хай рақамошон дар поёни видео бардони азиз мошин хай дар ҳамин нарх арзандаи 13000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар харидор бошед метавонед дигар маълумотша мегирен. агар кадоми шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед мехоҳед реклама кунед дар номерои WhatsApp рӯй кунед бардони азиз барои ки качествои сурато баланд ния. кадомтон агар надошта бошед WhatsApp метавонед ки дар номерои имо рӯй кунед. даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшии навбатӣ мо бардони азиз ВАЗ 2111 мошини советский намхали свети шоколадный намхали светиш родной соли барошуш 1989 судишуриш бензин газ дорад кор мекунад гуфтагаи соҳибуш абиём моторош 1.6 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи ана соҳиби мошин гуфтага ки мошин самбуфер задагаи магнитофон дорад. мошин полуоборот заводид мешавад ҳуҷҷатош бучидаги гуфтага дигар ҳамаҷо 100%. мошин қарор дод дар шаҳри душанбе нархаш 6500 сомония бардони азиз бо камтар дигам арзон мекунем гуфтагай беҳуда занг назананд кадоми харидори аниқай метавонад занг зананд. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшии навбатӣ. 11 мошини фурӯшӣ бардони азиз Opel Vectra B астаи Opel Duty абиём мешавад Opel Sotka
соли барошаш 2001 бардуни азиз судчориш бензин газ дорад кор мекунад. Объем мотораш як 8 литрай, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникаи бадад, мошин как надад, задагӣ пуштагӣ надорад, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ аст, танировкаш 1 моҳи дига мондагӣ, консоне дорад, кор мекунад мошин, яъне ки ҳамаш нав кардагӣ, 4 та балони нав дорад, маслан намехӯрад, мотор 100% кор мекунад бе ягон камбудӣ, ходовой дорад, ягон ҷош варид надорад рафтагӣ, беҳтарин состоянии зурдай, вагония. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 37000 сомония гуфтагӣ, нархи ахирша гуфтагӣ, дига арзон намекунем. хай кадомтон агар савдо карда тони қатиш ё ки дир шавен, бо арзон карда мехарен. рақамошон дар поёни видео метавонед дига маълумотша гирен. дӯстони азиз, бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз, Lada Priora соли барояш 2015 судишвориш бензини холияи мошин умуман газ задагӣ нест, тоқа бензинка дигаштагӣ. объем моториш як 8 литрай бардуни азиз, яъне коробкаш механикай, мошин дар ҳолати хуби техникай, моториш 100%, коробка 100%, ходовой нав кардага, консоне дорад, 100% кор мекунад, танировка 12 моҳи дига дорад, ҳуҷҷатошам 12 моҳи дига. мошин 4 та балони нав дорад, дискои 15, свети родной хучай, яъне кожани салон, монитор, ҳамаш как надай гуфтагай соҳибаш. мошин объем ния, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 68000 сомония гуфтагай бардуни азиз, яъне наметавонед қиматай арзона, не ки мошин арзанда гуфтагай, нав вардагай мошина бо арзонам мешава гуфтагай ай 68000 сомонӣ. рақамошон дар поёни видео, кадомтон агар хариданӣ бошад метавонед дига маълумотша гирен. мошин умуман алиш намешава гуфтагай, тоқа мефурӯшем. ин буд 12 мошини фурӯши мо. то видеои оянда бардуни азиз, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.